Салому алейкум. Ана мол, инҷа гӯсфандҳои мардум ҳама ҳаминҷа ҳайда мекунад, хӯрда мегарданд. Ғамнияти Раҳмонов молу ҳоли мардумро медузданд. Субҳаналлоҳ, Алло лаънататон кунад, шумон хоинои миллати тоҷика. Дидем, ҳатто инҷа як кас нигоҳ намекунад молу ҳоли дигарон ба. Шумо бошен, мардуматонро ғорат мекунед. Шумо нодидаю нохӯрдаи гадозодаҳо. Субҳаналлоҳ, одам ин қадар нодида мешудааст, одам ин қадар нохӯрда мешудааст. Дар рӯи ҷаҳон ранги шумон пасти гадозодӣ, мурдӣ, мунсуки расфо ман надидам. Субҳаналлоҳ, Аллоҳ шуморо лаънат кунад.